Ма ҷам ки бачам ёра биги уҷу бубаршона. Э, и чӣ гапае? Ақлан инами ду кумду чаро ай ҳамиҷа ҷам намекунӣ, ки айра бераҳа кун, усу бубире? Ма ису кори беру накунам, биём кори дуру накунам. Рӯзи дуроз як газет дар дастат, фақат кор газетхонӣ. И чӣ хели мардикает? Оча, чӣ ба шумо як умр қатӣ дадам ҷанг мекуне? Ай вақте ки худма мешиносам, шумо ҷанг мекуне ҳар рӯз. Ит ита дӯст намедоре, якдигарфаҳмӣ намекуне. Э, бачам, о, ма ҳамир ай куҷо дӯст будорум? Ой, рӯзи дуроз як газет дар дасташ, газет хонда мешина. Ин ёр кӣ мекунина, ки маҷбурам ки химо бикунем? Ақлан ай бекориша ҳамёро намебари, ки ҳаму ҷангда тал бичина. Ма чӣ хели дӯст будорум ирохи? Чӣ хел гав назанама? Ҳоли дар ҷои ма як зана ки дига мешид, вақто биромада рафта буд. Э, кош ке ма ҳаму газет мешидам, ки ту ду чашмта айма намекандие. Кошке газет не, занакҷон, кошке ки календар мешидӣ, ки ма тара ҳар сол алиш мекардам.